алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон боша. хитоби ман ба канали Бобоҷон 88 не. хитоби ман ба ҳама одамое ки датаи комментариҳо ку 4-5 шудан хи ба тахтаи пишт задагиен ку дар дуни кадом вагончик менависен акаи Фахриддин Бобоҷон 88 пули мачи диздидай карочи хурда итакара утакара ҳамин ответе ман дар Бобоҷон 88 ответ надиҳам, барое ки Бобоҷон 88 айрӯзе ки ман мешиносам ҳамин бародар фақат дар дастгирии маюбо апау хоҳароe. шумо қадар зурен ҳама одамое ки дар комментария менависен ку акаи Фахриддин ҷост ки ответ Бобоҷон дате. шумо ақаллан пеши ҳамон масҷид равен, просто хе пеши масҷид равен, хитона хе наворда гирен ё ки ман дар зар гӯен акаи Фахриддин ман пеши масҷид омадагӣ. шумо даже раҳплие надорен ки пеши ҳамон масҷид равен, даже дух надорен, ният надорен. шумо фақат кортон ҷанг андохтанае. мехоҳем ки як тоҷик камтар боло рафт, бояд дар кунаваи чӯб занен, бояд фурорен. шумо мехоҳем ки фақат тоҷик мусуркаков бошаву куни кампилои уруса шуда дига ягон кор накунад. фақат кори шумо фақат мехоҳем ки ҳам як тоҷик бояд фақат ҳами пастида бошаву баландида не. ин кортона бас гирен, ин кортона ҳами хеле давом додан гирен ку ҳамин будагитонам бадтар мешен, беҳтар намешен. ба номи худо одамое ки дар Бобоҷон 88 ответ доден, ҳаром хира дизда истусу гуфтен, шумо бедалел гап назанен. ай ишкамтон нигоҳ кара, фолбинӣ кара, як ҷода дар дуния кафе гарм шуда бепонд гап назанен. аввал доказат кунем, доказат кара наметонем, барое ки ин мардум пула барои мачид сохтан рой караган, барои шумо баъд охирда гирен Бобоҷона сиёҳ кинену боли бо пага як одам дига хеза як мачид дига соза, ягон кори дига кина дар ҳаққи миллати тоҷик, ягон дар ҳаққи мусулмонон ягон дастгирӣ кина, бо мехезем бо вая сиёҳ мекунем. шумо просто уже ин шумода одат шидагия. ин одат шидагия ки бояд як каса бояд пас занен, як каса бояд ягон гапи ганда гӯен дашном кунед, на очаша мевонен, на хоҳарша, на авлодша. ман гуфтастам ки мо одамое ки дар комментария менависен ку ки Бобоҷон ответе, шумо лично ман гарантия метиҳам 90% ку як тим партофтагӣ нестен дар ҳамон мачид. лекин навистанда зурен, устоен, фаҳмиде? оли ягон кори безе боша, ягон ҷо калянзанӣ, ягон ҷо бангзанӣ боша, давида мерен ки биё ман ин пода қафо намонам. а кори харда ягонтат пеш нестем. барои ҳамин Бобоҷон 88 чихелӣ кардагӣ неста. ина фақат худаш медонад, аллоҳ медонад. отчёта дар пеши аллоҳ спора. отчёта оли дар каналаш гуфтасе ки отчёт меспорам, шумо бояд хайп қапен ки ин отчёт наспорид, ин значит дизидак пула. бародаро, ҳамон марда гуфтасе ки вақте ки мо мачида гирифтем сар кардем, нархи наво дига буд, ози нархи наво дига шудага. ози шумо барои муқоисаи хитон дурояни любой стройматериал нархи наворо як фаҳмен, агар ақлтон гира я ҳисоб китоб кунед ки нархи наво чихел 3-4 баробар қимат шудага. барои ҳамин дар ман акаи Фахриддин дар Бобоҷон ответе нагӯен. аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон боша. дар комментария касе ки ақурат менависен ку рост мурхонаро каран мегирам, рост чорни списка. барои ҳамин ақурат навистен, значит чорни списка рафтен. ақурат нанавистен, аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон боша. ободу сарбаланд бошед. همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداریست، وطنداری. همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداریست، وطنداری. همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداریست، وطنداری. همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداریست، وطنداری.
رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جویش رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جویش همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان مرده که از تیری عدو دارد جراحت ها ولی چشمانی بیانش نمیبینم وطنداریست پریشان گشتگان را تا قیامت نیست آسایش همان جمع پریشانش نمیبینم وطنداریست وطنداری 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 اگر فکری وطن در سر نباشد سر چی کار آید دل خالی ز ارمانش نمیبینم وطنداریست فدایی را شکایت هجو از باریگرانش نیست زی عمری خود پشیمانش نمیبینم وطنداریست همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداریست وطنداری رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جویش رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جویش همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداریست وطنداری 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 وطنداری